ассалому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб, подписчико чӣ хеле ҳама кас ҳастозен. ирӯз 10 октябри соли 2024 рости навор кардем 12та хона квартира. баҳри шумо то охир тамошо кунен. чизе ки дорем барои реклама муроҷиат бикунен. замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарату боша дар ватсап мон видеонавор кунен ёки суратҳоша тоза гирифта рӯй кунен. навори баъдина реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай 3-4 дона аз Ҳисор, як акада аз Душанбе хонаи фурӯшӣ дар кор бо нархи арзонтар. дар Исфара дорем хонаи арзон бо нархи 100 000 4комнатни квартира. дар Хуҷанд бо нархи 160 000, дар Данғара бо нархи 130 000, дар Душанбе баъзе хонаҳои арзон, хулас беҳад хонаҳои зур аз Файзободам дорем. то охир тамошо кунен. ҳамин навори мода бачако ҳози лайкотона бизанен ва дар канали мо подписатсия кунен. ҳолатҳое мешава хонаҳои арзон рӯӣ мекунанд. можед успед карда ягонташа мегирен, эълона сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марама занг зада бортона равон кунен. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ рӯӣ карданд ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, 6 сотихи масоҳат, 3 дар хона кардагӣ. ана ҳамин хона дарҳол бояд савдо карда шавад. 185 000 сомонӣ меган, бо арзонаш мекунанд. рақамҳои дастӣ 2528 ёки ватсапшон 61 51 да занг бизанен. кухни подвал дора, мега об дора, свет дора, ремонт, коробка, документу сатвоиза. ба доллар $16800, ба рубл 1 540 000 рубли русӣ бо савдош мекунанд. сумми тоҷикӣ 185 000 сомонӣ. дӯстон, ина акада занг бизанен. касоне ки аз тарафҳои Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз хонахар ҳастен, қатъия кахтон буд далши чахчах кунен, лайкотуна монен, подписатсия кунен, рекламарам то охир тамошо кунен. ин реклама баҳри шумоҳай. дӯстон, кадомида дар кор боша занг занена кара. ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунен, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акаи Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стаҷи корӣ доранд. 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акаи Рустам дар ватсапшон нависен аз номи канали ютуби Савдо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед. дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим боша, агар дар ватсапи акаи дале муроҷиат кунед, дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд. коршон онлайн. шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграсиони карта рӯй мекунед. коршон қонунӣ, ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. акаи далер дар хизмати шумо 24 соат. ина аз номи канали мо Савдо ТВ занг занед. баъди гирифтани билет донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ бачако. ина марама аз номи канали мо Савдо ТВ ба акаи далер муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ин бародар мега ассалому алайкум дӯстони азиз, мода хона дар кораи аз Душанбе то 200-220 000 сомонӣ. кадоме дора зангм бизанен мегирам, аз любой ҷои Душанбе боша мегирем меган. дита ватсап 4400 ёки 21-24 занг занен. бачако бетараф набошен, муроҷиат кунен. кадомида хона дар кор, замин дар кор, мақсад именной ами замин харо мода замина кам рӯӣ мекунанд. фақат тариқи эълон. инами акара эълон кардем. одамои заминхар фақат эълонтон мекунем. одамое ки замин дора худшон зангтон мезананд. муроҷиат кунед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод рӯймон кардан.
ҷамоати бобои Валӣ мегӯянд деҳаи Доровда будааст. 8 сотих замин, 4 хона. ана ҳамин хона 150 000 сомон нарх бо арзониш мекунанд. рақамҳои дастӣ 3529 ёки ватсапшон 6911 да занг бизанед. хона коробка ҳамиха кардагӣ, якум ошёнаш, 4 комната, кухни, ҳамом, дар дарунаш мақсад ҳастай. кирпичи пухта, дуюм ошёна, плошадка без перегородка мега, мактаб, масҷид, медпункт дора дар наздикии ҳамин хона ҳастай. худотон занг бизанед. хонаи деэтажа, якум этаж, 4 дар хона дора. инами состояние кардан бо арзонаш мекунанд. занг бизанед дӯстон. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ рӯй карданд ки дар шаҳри Ҳисор, ишам дар маҳаллаи Уртабуз. ҳамин мардуми маҳаллаи Уртабуз чем рӯй кардан, худмон равем видео кунем. и хеле хубай бачакои азиз, одамое ки аз Ҳисор чӣ дорен, хонаҳо дорен. мақсад ҳами 40-50% подписчикои мо ҳисориянд, чунки ай Ҳисор вақте ки бисёр рӯй кардан, мардуми ҳамусу рӯ ба канал меёранд бачако. баъдан тамошобино ай Ҳисор бисёр мешавад, савдо, хариду фурӯш ай Ҳисор зиёд мешавад. нашоти хона обсвет дора 127 000 сом бо муомила дора. рақамҳои дастӣ 7172 ёки ватсап 7762. я подвал дора мега, свет дора, наздикишта мактаб дора, аптека дора. дӯстон, чизе ки дорен рӯй кунен, видеонавор карда ёки суратҳои тоза фақат телефона баракӣ бигирен рӯй кунен. агар имкон боша худмон рафта видеонавор кунем, асбобоқатӣ бо хубтарак мешавад. тамоми нозукиёш қатӣ мефаҳмонем, чунки мардум да фасон карда фаҳмонем, ино бо дига хеле охӣ чизе ки как живой бинанд дига намуд мешавад. хулас нашоти хона акада занг занед, чахчах кунед. аз номи канали мо Саудо ТВ лайкҳоро монен, подписиясиро фуромӯш накунед. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. ҳамин мардуми Ҳисор беҳад бисёр рӯй мекунанд. деҳаи Ғурёт, нархиш 450 000 сомонӣ, 3 хона, 16 сотих масоҳат, обсвет дора. рақамҳои дастӣ 3038 ёки дасти дигари 4182 ёки ватсапшон 0707. нашоти ҳамин хона ҳамин рақамҳои 1987 да занг бизанед, бозур мешавад. прямои соҳибхона қад мебироен. нигоҳ кунед, 3 хона дора мега. хоб 16 сотих масоҳат дора, веранд, подвал дора, балои бардоштагӣ, ошхона, газхона, оғилхона, ҳоҷатхона ҳамаш аст. дарахтҳои мевадиҳанда дора. дохили хона об рафтесай. шароитҳои зури замонави бачаҳо. занг занед, чахчах кунед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст ки 3 комната, масоҳати 4 сотих, шаҳри Кӯлоб, Гулбоғда қарор дора. ана ҳамин хона 130 000 сомонӣ меган, бо арзонаш мекунанд. рақамҳои ватсап 2211 да занг бизанед. 4 сотих замин, 3 дар хона, документ шидагиай. алиш ба мошинам боша мега, алишам мекунем. хона инами состояние кардагиай, каму беш савдо дора дӯстон. шикатур кардиян, акхай болош эҳтиёҷ ба потолок дора, шпаклёвка, каму беш краска талабай хона дӯстон. мегирем просто я одами дар кора қачара тарбия мекунанд кӯхи. ҳамин хонара мегирен, як камта тарбияш мекунен, зиндагиро сар мекунен. деҳа мардум ҳама зиндагӣ кардестай. шаҳри Кӯлоб, Гулбоғда қарор дора. мардуми сарбаланди Кӯлоб акада занг бизанед. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. тарафи Ёвон мерем ака. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, 30 сотих масоҳат, 3 дар хона кардагӣ. ноҳияи Ёвон, деҳаи Чораҳа, 190 000 сомонӣ арзонаш мекунанд. ватсапшон 37 161 ахирша занг занед. хонаи фурӯшӣ ноҳияи Ёвон, деҳаи Чораҳа, болои чи қуймот будааст. 3 ҳуҷрага бо ремонти замонавӣ. 17 сотихаш мега 190 000, 30 сотихаш 220 000 сомонӣ, бо арзонаш мекунем. ҳамин хонара мега ба 17 сотих замин бихарен, агар
190,000 мегем. Агар ба 30 сотиқ замин бихарен 220,000 сомониш мекунем меган. дӯстон, худотон придумад кунен, нархотона фикр кунен, баъд акада занг бизанен. касе ки лайк мондай нависа чандум лайка шумо мондем бачаҳо. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дукомната масоати 6 сотиха, хонаи барак, ноҳияи Данғара, деҳаи Хуррамзамин, 130,000 сомонӣ. бача 130,000 сум кай хонаро тамошо кунен. ватсапшон 2289 да занг бизанен. саломи алайкум мега бародарои азиз, кадоми хона харад бошӣ зангм бизан, ҷои сумгирӣ шай. хонахар набошӣ телефоным накӯ. хона минами состояняй мақсад 130,000 сомонш мегем. алиш намешава, кредит наметан, қарз наметан, толка суми зинда бо нархи 130,000 сомонӣ. амиқа ягон дирам арзониш намекунанд. чахчах кунем бачаҳо, хутон занг бизанед, чахчах кунем. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ будааст. яккомнатни квартира. бачакое ки ба медан ки Сауду ТВ кай квартираҳоро сар мекунад. якум этаж 40 квадратни метр, ноҳияи Рудакӣ. нарха бинен 160,000 сомонӣ. ватсапшон 7246. тирезаҳои калон дора, ҳамаи хонаҳош треза дора, дару тирезаҳо часпондагӣ, монтаж, падабои кадагӣ, обсвет доимӣ, канализатсияи шаҳрӣ, якхонага, духонага ҳаст. срочно фурӯхта мешавад. якамон бо мақсад духонагаам доштааст. хеле ки якхонагаша 160,000 сум гуфтанд, хай духонагаша нагуфтанд. чанд сумай худотон бо акақати занг зада маслиҳат карда бигиренша. ҳами подписатсия кунен, гарайни хирсанд мешем. беҳад подписчикомон камӣ кардестай, ҳад яқал 100,000 мешид. нуҳумин квартираи фурӯшӣ дӯстон. квартираи фурӯшӣ 4 комната квартира, 4 комнатни квартира, якум этаж, 73 квадратни метр. шаҳри Исфара, Шурабда қарор доштааст. нарха бинен 100,000 сомонӣ. ҳозир занг бизанен. якум этаж. мега ки домдоми армянскяй. хутон бо чахчах кунем бачаку. замин дорен, мошин дорен, хона дорен, квартира дорен, техника, аппарат дорен, чизе ки бошад дар ватсапи Сауду ТВ ки дар аввали навор ё ки дар охири навор мондагиай видеонавор карда рӯй кунем бачаҳо. навори баъдна рекламаи фасонаш карда фурӯшта мегузорем. хонаҳоро мақсад агар худмон рафта навор кунем боз зудтар мешавад, чунки бо тамоми нозукиҳош ҳамаи шароитҳои хонаро нишон медиҳем, зуд мешавад. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ яккомнатни квартира, 38 метри квадратӣ, 8 микрорайони шаҳри Хуҷанда қарор дорад. 160,000 сум. камбудии хона ҳамияе ки соколни этаж, подвалай бачаҳо, подвали аму домда қарор дорад. 160 мега арзонаш мекунанд. таъмириш навай, ина ҳами коттеҷа, подвалашда хона қарор дорад. наздикишда мактаби болои қадмандои шаҳри Хуҷанд ҳаста мега, амуҷа ҷойгир ҳаст. 160 арзонаш мекунанд. худтон бо қатъяка чахчах кунен. ҳамин навор чӣ хел шид дӯстон? ҳамин навор таъбидил шид нашид? хонаҳо чӣ хелан, арзонан, қиматан ё ки нарху боли мениян? чӣ хел бошад дар ҳамун комментария нависен ки Сауду ТВ хонаҳотон арзон ё ки хонаҳотон қимат. ба назар мегирем. мегзарем ба 11-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомнатни квартира дар 3 этаж, 42 квадратни метр, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пеши гравзавода қарор дора мега. 340,000 сумаш мегем, арзонаш мекунем. дар 3 этаж қарор дорад. срочно духонага бо чизу чора фурӯхта мешавад.
поёни корвон бозорчаи гравзавод аз роҳи калон мега дом 50 метр дур мебошад. транспортҳои 1, 2, 5, 41, 42, 43, 52, 56, 88 ва ғайраҳо аз пеши хона мегзарад. Ина ҳами мошино, ина ҳами таксиҳо мақсад ай пеши хона мегзаштааст. нархша 340 000 двухкомнатный дар сеюм этаж 42 квадратный метр. дӯстон занг занед. мегзарем ба 12-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомнатный квартира 1 этаж 30 квадратный метр шаҳри Душанбе ноҳияи Синода қарор дорад. ина ҳами хона, ин ҳами састаяни 225 000 сомонӣ меган ки бо арзонаш мекунанд. занг бизанен, чахчах кунен. яккомнатный квартира 1 этаж 30 квадратный метр об свет ҳаст, документ дора. деҳқонбозори Гипразем 600 метр мега, роҳаш разница дора. роҳи роста ки тарафи ҳамуҷа хулас 600 метр рӯпарӯи масҷиди панҷвақтада ами хона қарор дорад. дӯстон 12 дона хона ва квартираи фурӯшии ирӯза тамом шид. чизе ки ёфтем навортон кардем, дигар чӣ кор кунем? навор дар рӯзи баъд мешавад. агар ки мақсад мо 20-25 хона кунем, шумо ай тамошош безор мешен. номеро барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp мон рӯй кунед. навори баъдна реклама карда фурӯша мегзорем. хоҳишаи ҳаматон пешаи баромадан аз канали мо, аз видеои мо ҳамон лайкакора бизаненда дар ҳамон комментария Саудо ТВ ба пеш. касе ки то охир тамошо кард нависа ки мо то охир навора тамошо кардем. дӯстон